Саёд историяи бародари ғарибмон. Давлат бахшида мешавад ба духтараки калхозободӣ. Бахшида мешавад ба духтараки калхозободӣ. Сабтёвуз аз студияи Шаҳром медиа. рӯзе ки якум бор дидам ҳамон вақт ошиқи чидам. гуфтам бояд айма шави оянда дату медидам. равон тарафи хонао чахосгорӣ бирашама уже ошиқи шидам. мехом ки ӯ айма бошад дастархон тайёр каду чамхонашон хостгорӣ рафта гочаш баҳонаи зиёд хастгорӣ қабул накардак. надонистак қадри ишқ ма надонистак дӯстдорӣ мама барои ӯ ғариб шидам. мереза бо оби дида фақат да ёдам тӯи ӯ рӯзо аёд намера. ишқи мара очад нахост гуфта калимаи нера. вақте ғариб шидам ма омадак хабари тӯи очамада занг зада ки ӯ духта бирорай дили дех худои чӣ ҳаётай дӯст дошамай ма нашидак. духтарера дӯст медошам насиби дига кас шидак. месӯзам ма ғарибида ӯ ба қариби тӯй дорад. давладози ғарибида ба ёди ӯ гирья дорад. ишқ ту ошиқам кади дар нигоҳи аввалинам. вақте ки ма тыра дидам гуфтам мешай ту ҳамсарам не ки очаи ту нахост ки ба ҳамдигар бирасем. даи дунёи ду рӯза фақат ғаму ранҷ кашидем. ишқ ту ошиқам кади дар нигоҳи аввалинам. вақте ки ма тыра дидам гуфтам мешай ту ҳамсарам не ки очаи ту нахост ки ба ҳамдигар бирасем. даи дунёи ду рӯза фақат ғаму ранҷ кашидем. охир чӣ гуноҳ дошам ма ишқи ма қабул накардам. вақте ки ғариб шидам ма бадхабари туй бировардам. иқа азобам кам набуд хабари туи ту омад тыра хонаи бахт мебарам. ай дастам ҳичи наомад ҳозир ғами ту бихӯрам. ё ки дури ай ватан ма то охира дӯст медорам. гарчи партофта рафти ма ишқи ма нисбати пок буд не ки очад розӣ нашуд. сабаби ҷидо шидан мо ҳамаш кори очад чи. мара ваъда дода би духтар ма дату метума. ваъдае ки дама додам барои ӯ ғариб шидам ма. гуфтам меҳнат мекунам тыра ба занӣ мегирам. имрӯз ки ай барам рафти сарма ба замин мезанам. барои ки ай ма нашидӣ охир чӣ гуноҳ дошам. фақат тыра дӯст медошам ма ягон каса нахостам. бидон и давлати ту ба ҳама гапот розӣ буд. вақте хостгороӣ када гочаи ту розӣ набуд. ишқ ту ошиқам кади дар нигоҳи аввалинам. вақте ки ма тыра дидам гуфтам мешай ту ҳамсарам не ки очаи ту нахост ки ба ҳамдигар бирасем. даи дунёи ду рӯза фақат ғаму ранҷ кашидем. ишқ ту ошиқам кади дар нигоҳи аввалинам. вақте ки ма тыра дидам гуфтам мешай ту ҳамсарам не ки очаи ту нахост ки ба ҳамдигар бирасем. даи дунёи ду рӯза фақат ғаму ранҷ кашидем.